Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хуб дӯстон, дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед. Ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Лайк, обуна шуданро фаромӯш намекунем. Хонаи навбатии мо дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, Гулбута, поёни Корвон. Ана ҳамин хона аст. Хонаи фурӯшӣ. Пешхона латок. Дар пеши хона дӯстон масҷид, мактаб, садик ҳамаш муҳайё аст. Ҳамаи магазинам ҳаст. Ҳозир даромада полни маълумоти хонаро нишон медиҳем дӯстон. Дар номерҳои поён буда муроҷиат мекунем барои соҳиби хона. Хуб дӯстон, замин 2.5 сотиқ, 4 дар хона, квадрат 110, беғаз аз подвал. Ягошона хона. об свет доимӣ дӯстон, аз обаш сар мекунем. Мотори об, септик аст дӯстон. гирди бино полни курук ра дистансия ҳаст. хоб медароем ба даруни хона. 110 квадрат ана ҳамин хона, беғаз аз подвали калон. обши 4 дар хона гуфтем. Якм дар дӯстон кухня мешавад. полҳояш ламинат, наутел кадагиан лимонша. то як хона. бинои компактни аст, мақсад дарозаки инҷо хонаи дигар. ростаки санузел мешавад дӯстон. термикс, полни кафел. ин хонаи сеюмаш. инҷо дистансия бари хона дӯстон. инҷо ҳоҷатхонаи берун аст. аз тарафи берун нишон медиҳем. ремонташ хеле ҳам хуб аст дӯстон, тоза аст. инҷо як подвали калон аст дӯстон. аз даҳани дар ба навор мегирем. дарун ба дарун хеле ҳам калон аст. дарун бо дарун як подвали дигар мешавад. дуто метавонед ягон кухня ки ягон ном чӣ кунед. инҷо меҳмонхона аз ин тараф мешавад, сари роҳда. чорум хона ана ҳамин меҳмонхона аст дӯстон.
рост сакяш дӯстон як ҳоҷатхона мешавад. ҳоҷатхонаи заминӣ. ҷои ду мошин ҷо мешавад дӯстон. то ана ҳаминҷо ду мошин ҷо мешавад. хоб дӯстон, фасадаш задагӣ ҳамаш ремонтош тоза аст. об ҳаст, свет доимӣ аст. як бор дигар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, Гулбутта, поини корвон аст дӯстон. замин 2.5 сотиқ, 4 дар хона, квадрат 110, беғаз аз подвали калоне ки мебинем дӯстон. нархи ин хона 485 000 сомон. боз муомила дорад дӯстон. септик аз гуфтем. номерҳо барои тамос 30 70 38 28. дар ана ҳамин номер ватсап ҳаст дӯстон. як номер дигар 935 98 70 70. дар ана ҳамин номерҳо занг занед дӯстон, маълумоти пуррасои муг медиҳад. нашод реклама дар номерҳои поёмида муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон. хоб, раҳмати калон нафароне ки канали моро дастгирӣ мекунед, лайк мемонед дӯстон. морам барои шумо ҳар рӯз хонаи фурӯшии навро дар шаҳри Душанбе ба навор гирифта мепартоем дар сайт. раҳмати калон барои диққат.